ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдро Opel Vectra аст, ки соли бароишуш 1993 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абё мотораша 1.6 литри простой гуфтаги аст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтари ҳуҷҷати мошини нав кадаги аст, ду баллони пеш пачка мегад, ду баллони ақиб, яъне ки 60 ҳуҷҷат ҳамаш нав. Салон тоза, радной краска баъдро мошин мегад нахаду дар ҳолати хуби техникӣ, қарод 93 сол аст. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ, бо арзон муомилаи хубам дорад. номерои Тоҷикистон ва номерои дигари шунда WhatsApp имо па ҳардаш номерои Тоҷикистон бардорон, якташ ҳардаш кор мекунад, якташда имо WhatsApp пайваст доранд. кадоме ки кан креда мехара мега мошина бия аз пеш бина бо савдо мекунем, краскаш тоза, мотор ҳамаш нахаду хадавоям дорад. мошин бадорон бе ягон камбуди мошин мега хелай дасти як одам нагаштага 100% фақат мегири ҳай мекунӣ. ба кадоми шумо ки лозим аст маромад рақамошон кор мекунад, тамос гирем. шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат ва маълумот шарои кунед. мо дар видеои оянда инамихе реклама эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Daewoo Nexia аст, ки соли бароишаш 2002 сола мега соҳибшон ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абё мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин радной краскам хел сафед аст, ду баллони пеш мегад 80%, ду баллони ақиб мегад 50% мегад. мошин нав мегад, мотор кадаги аст, хадавоиш соза мегад. мошин хай камтар бардорам кор дора мегад, срочна сум дар кора мефурӯша мега бо нархи 8000 сомонӣ, бо ҳамин пулои расходша мега минус мекунем, яъне камтар савдои хуб мекунад, яъне ҳамун расходоша минус мекунад. камтар баъдрон ҳамин хе кор дора мега, дигар маҷош 100%. қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нархаш 8000 сомонӣ бо муомилаи хубам мекунад. рақамо мегафон аст, кор мекунад ва дар ин номерошам WhatsApp пайваст дорам, маромад занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон бояд тега аст Opel Vectra аст, ки соли бароишуш 1992 сола ки бензин газ ҳардаш аст кор мекунад. абё мотораша 1.8 литри простой гуфтаги аст, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 90 сола. 4 баллонаи средни, 4 дискаҳои худаш, салонш тоза, баъдро чихолои нав, мошин мега ҳолати миёнаи соза мега соҳибшон. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор фурӯхта мешавад бо нархи 13500 сомонӣ, бо ягон чи муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. тоқа вариантҳои сум мега алиш намешавад. дуназ кадоме то ки мехарен срочна мега сум дар кора дар шаҳри Ҳисор 13500 сомонӣ. маромад тамос гирем. баъдрон агар шумо мошин хар бошед, кадом марка, кадом сол, чӣ хел мошин, дар комментария пурра кардан нависед. агар ки мо мошина ёфтем ки пешниҳод чиз, албатта пешкаштон мекунем. фақат шумо сабр кунед, лайка фаромӯш накунед. монем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро мошинои Hyundai Starex, ки мошини мусофиркаш соли бароишаш 2000 сола ки соли фурӯш газ катиҳа мега соҳибшон. абё мотораш 2 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳолати мошин баъдро ҳолати миёна аст, не ки дар ҳолати корӣ қарор дорад. 4 баллонаи 60, 4 баллонаи дискаҳои худаш баъдро салоншам тоза, чихол задаги аст, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мега ҳолати миёна, не ки соза мега хай бохтор аниқ када гирем. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 21000 сомонӣ. бо кадоми мошин хари аниқа мега Hyundai Starex биен аз пеш бинем, бо ягон чи муомила мекунем. мошин дар территорияи ҳамун душанбе, яъне ки ҳамун тарафу Ҳисор, душанбе ҳамун тарафта баъдрон 07 регион. хоб рақамошро кор мекунем, маромад тамос гирем, пурра маълумотша занг зада пурсем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон бояд тега аст Opel Vectra аст, ки соли бароишуш 1993 сол гуфтаги аст бензин газ
ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш як 6 литри простой наш, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника бадо раднои краска ҳами хеластай 4 баллони 60%, ҳолати мошин махаду айбураи хадавой ҳуҷҷат задаги пӯстаги и чизо ягон маълумот нестай, фақат мошин мега ҳамаҷош сад мекард амихе маълумоти пураш ҳаминай. қарода дар ноҳияи ёвон фурӯхта мешавад бо нархи 14 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки кан креда мехарам мега ба телефон савдо накунам, мошина бия аз пеш бинам, ягон чи муомила мекунем. шумо агар ҳамхали мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, техника чизе ки набошад барои фурӯхтан марамат суратҳои маълумотро рӯй кунед. мо инамихе дар видеои оянда эълонда фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатии асаи баҳадрон ваз 2107 молодёжи наздайки соли барои 1999 сол гуфтага асай соҳибош. бензин газ арзис кор мекунад, абиё мотораш як 4 литр гуфтага асай, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд нахаду 4 диска, 4 баллони нав, аккумулятори пачка, ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то охири марта. 4 баллонш набаста мегӯяд, салон тоза, раднои краска сафед, мошин обшум нахаду мегӯяд, солош насум дар кора мефурӯшем бо нархи 10 000 сомонӣ брадорон, ягон чи муомила мекунам. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. аз шумо хоҳиш дорам ки мегӯяд ки кадоми мошин намехарад, ради интерес ба ма занг назанад, одамони коргар ҳастанд, фақат одамоне ки мехаранд биёяд мошина аз пеш бинанд, бисёри баъд камтар муомила мекунанд. шаҳри хуҷанд 10 000 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст марамат занг занед. кадоми шумо дар канали мо агар обуна нашуда бошед, обуна шавед, подписатсия кунед ва навори моро дар ватсапи мотон поделитсия кунед. мошини фурӯшии навбатии асаи баҳадрон Mercedes-Benz C-класса ки сечка элеганс полни худ мега абиё мекардаги астем соли барои 6 1996 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.8 литр гуфтага аст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, бе ягон камбуди элеганса мега, рангушонам хали тёмна симния мега соҳибшон, мотор мегӯяд ҳуҷҷат мегӯяд то моҳи 03/2022 мега, бадон ки қариб 1-5-6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 дискаҳои рамашка, 4 баллони 80%, ҳамаҷош 100%, не ки кондитсионер надора мегӯяд, 14 электропакет ҳамаш кор мекунад. салон чихол ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт, фурӯхта мешавад бо нархи 46 000 сомонӣ брадор, узризёд 46 000 сомонӣ гуфтага аст, бо савдо ҳам дорад. мошин нахадо мега, ягон камбудиша нагуфтанд. то қабл вариантҳои суми холӣ мегӯяд, яъне ки вариантҳои алиши мега пешниҳод накунад, алиш намешава, фақат суми холӣ. биёед мега арзон кардан метавонед, марамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатии асаи баҳадрон ятага асаи ваз 2107 молодёжи наста ки соли барои 6 2010 сола ки бензини холия. абиё мотораш 1.7 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин барадорон мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллонои 80-90% мега, мошин баллонои зимния мега задаги полни худ зимни тайёра мегӯяд, ягон камбуди надорад, диска молодёжи, салон тоза, ягон дош, ягон сарафи назадаги пӯшидаги умадора, сайстани мошин беҳтарин. хай солш 2010 хитон будонед ки сайстани мошин навай мегӯяд. срочно мега сум дар кора мега мефурӯшем бо нархи 26 000 сомонӣ брадорон. 2010 май ки даже ин нархош бояд қиматтарак бошад, не ки якам мега ки сум дар кора мега арзонтар мефурӯшем. 26 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. мошин мега тайёра, фақат мегири газ метӣ. қарор дар шаҳри душанбе, номерошо мегафон аст, кор мекунад, марамат срочно тамос гиред. мошини фурӯшии навбатии асаи баҳадрон ваз 21015 аст, ки мошинои советски молодёжи соли барои 6 2004 сола ки бензини холия судичуриш. абиё моторша 1.5 инжектор гуфтага аст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду беҳтарин, бе ягон камбуди гуфтиам баҳадрон. 4 баллонои средни дар ҳолати кория мегӯяд, 4 диска, салон шамтоза, раднои краска, дискаҳои нав задаги аст баҳадрон азиз. мошин молодёжи мегӯяд, мошин дар хона мега, бинем яъне срочно мефурӯшад мега соҳибош. нархи мошин 13 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. 2004 сол қарор дорад дар шаҳри душанбе, яъне ки пойтахт. аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидори конкрет набошад, мега савдои хуб мешавад. марамат дӯстони азиз, метавонед дигар маълумотша гирен. шумо дам агар боз такошам мошинои фурӯшӣ бошад, хонаи мисол квартираи
чизе ки набоша барои фурӯхтан марҳамат сурат ва маълумот чаро кунем мо инам эълон яъне рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатии Сабадрон Daewoo Nexi ҳастае ки соли барои шуш 1997 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби миёнаи соз қарор дорад. мошин мега ҳардуш мега мефурӯша мега германская бардор мега дута Nexi мега ҳардуш фурӯшия мега ҳуҷҷатошон яъне ки бурчидагиае. хоб баъдрон хайхтон бо ани қадам мега балонош мега баъзе шоза мега баъзеошон средняй ҳардуш мефурӯша мега 7500 сомонӣ бо арзона мешавад. якташ Nexi Sedan якташ Nexi яъне ки кузуфи хечбек ҳардуш фурӯшӣ ҳастад 97 солаи баъдрон германский мега қарор дорад дар шаҳри Бохтар 7500 сомонӣ мегӯяд хай ҳолаташ миёна мука ягом меличаво кор дорад ки бо арзонтар мекине мега тоқа одамони харидор илтимос доранд ки беҳуда занг назананд. марҳамат хай бо як бор дига аниқ қадар маълумот чагиред агар шумо харидор бошед. мошини фурӯшӣ аз Сабадрон бояд таги ҳастае ваз 21015 ҳастае ки бисёри шумо хоҳиш кардем ки монем ина бари шумо ду ташид соли бароиши инаш 2005 солае ки бензин газ ҳардаш иш доштае. объем моторош 1.5 литра коробкаш механикаи мошина гуфтагиа соҳибаш дар ҳолати хуби беҳтарин яъне ки ҳолати хуб қарор дорад. 4 балонаи 60 4 диска салон тоза раҳнои краска серебристи мошин обшо мекард нахаду ҳамин дуруни шаҳри хуҷанди бостонида гаштага бардрон. мошин нахадо мега бухтор бин аз пеш бинен чӣ маълумоте ки соҳибшон ҳастае ҳамора фаҳмоде хайбу дигаша пурра карда мегирем. инашам фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ савдои хубам дорад яъне ки дар назди капоти мошин. номерошон номерои тисел ҳастае кор мекунад кадомто мехоҳед 13000 сомонӣ савдо мешавад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. обуна шавед лайка гузоред ва навора падеса кунед. мошини фурӯшии навбатии Сабадрон ваз 2106 молодёжни ҳастае ки свети сафед соли барои шуш 2002 сола мега соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой коробка механика ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин нахаду раднои краска салон кожни тоза ҳамаш 100%, 4 балонаи 60-70%, дискаҳои худаш мошин мегӯяд нахаду дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. пӯшидагиша нагуфтем мошин нахаду мега сатани беҳтарин ҳамаш оригинал мондагӣ. нархи мошин 16000 сомонӣ ки дӯстони азиз бо арзонтар муомилаи хубам дора мегӯяд соҳибшон. хоб қарор дорад дар шаҳри яъне ки ноҳияи Исфара 16000 сомон муомилаи хуб дорад. мошин мега расходаш кардагӣ аста бе расход балон полон ҳамаш нав астае. кадомто ки мехаред марҳамат метавонед ки дар рақамошон занг занед номерошон тисел астае кор мекунад. шумо дам агар амхали мошинои фурӯшӣ мошинои боркаш хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан набошад марҳамат сурат маълумот дар номерои WhatsApp рӯй кунед мо яъне имо дам рӯй кунед мо реклама мекунем. ин буд 12 мошини фурӯшии мо то видеои оянда худо нигаҳбонтон.